салому алейкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархҳои фура ва камаз, зил, газел, мотороли бензинӣ ва иними чизоро мо баҳри шумо омода кардагем. бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе ки маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пайдо мекунем, баҳри шумо пешкаш мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ман дар рӯи экран, ҳатман дар рақамҳои ман дар WhatsApp равон кунем ва баҳри харидоро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1991 сол, сӯзишворӣ дизелие. бародаро, КамАЗ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. бародаро, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нав мотор кардагиай ягон дард надорад мега. нархша 70 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, аз номи канали мо салом расонед, ба шумо ҳатман скидка мекунад. грузовой КамАЗ соли баромадаш 1989 солаи сӯзишвориш дизелния. КамАЗ дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ягон айб надорад. балоно 60%анд. мошин худаш 100%, балоно 60. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 69999 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ина бародаро, балоноро хитон бинед. ина КамАЗ худаш. касоне ки харидоре ё нашод ами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Зил. бародаро, соли баромадаш 1986 солай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. маълумоти бештар мега бо телефон занг занед, бо савдо меша 33 000 сомониш мега. 33 000 сомонӣ бародаро, ина Зил бо савдоран мешава. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш созай, ҳай мекунӣ фақат. марҳамат, рақамҳо қатъӣ занг занед. ина бародаро, Зили обкашак соли баромадаш 1978 солаи сӯзишвориш дизелнияи 8 кубаи. бародаро, ина об мекаша 8 тона ё ҳамтариёй. бародаро, хай мавқаша нафаҳмидам. қарор дорад дар шаҳри Исфаран. нархша 37 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро, грузовой Зил соли баромадаш 1980 солаи сӯзишвориш газай қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир. нархша 6 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. балонош навай, расход надорад мега. ҳамаш 100% дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. ай 6 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Зил. бародаро, соли баромадаш 1999 солай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 28 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин 100 мега нахаду. ина балонош 4 балонош ҳамаш наван. нархша 28 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори нашод ами Зил фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ами Зил дастрас кунед. грузовик Зил. бародаро, 131 соли баромадаш 1979 солаи сӯзишвориш газай. бародаро, аккумуляторш навай, дигар чизош ҳам наван. мошин бо савдо мешавад, ҳама чизаш 100%. ина бародаро, мошина хитон бинед. нархша 75 000 сомонӣ мега ки қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархиш 75 000 сомонӣ. чапакнакай. бародаро, беҳад Зили навай. касони харидори марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳама чизаш 100%. балонош 90% созай. бародаро, нархша 75 000 сомонӣ мега бо савдо меша. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик Газел. бародаро, соли баромадаш 2008 солаи сӯзишвориш газай. мотор ҳама чизаш мега навай, балонош ҳам навай, гази евро 4 задагиак, ягон камбудӣ надорад. нархша 85 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. Газел қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат, касони харидори бародарои азиз, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин Газел дастрас кунед. ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 0088 қатъӣ занг занед.
грузовой газел соли баромадаш 2004 солай. сӯзишвориш газа. газел дар ҳолати хуб қарор дорад. Документ 100 газ бензинам будааст бародаро. мотораш 100 мега, ягон камбудӣ надорад. соҳиби ҳами газел мега бародаро, нақша 43000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори нашод ҳами газел фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳами газел дастрас кунед. бародаро суратоша хитон бинед, занг занед, бо аз соҳиби ҳами газел дастрас кунед дигар маълумотро. марҳамат, занг занед. грузовик газел нехт соли баромадаш 2016 солай бародаро, дар ҳолати хуб қарор дорад. документ, аккумулятор, баллон, мотор ҳамаш 100% гази евро 4 задагиай. бо айпеши боша мега маслиҳат мекунем, ҳама чизаш 100%. ина бародаро, бештар маълумот дар рӯи экран бо навистагии нархша 95000 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой хаво 336 соли баромадаш 2010 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. навай ягон расход надорад, ҳамаш 100%. ин мошина бинед хитон бародаро, беҳад нави хубай. нархша 261000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори бародари азиз, ина хитон полин суратора бинед, бо занг занед, аз соҳиби мошин да дигар маълумотро дастрас кунед барои документу ҳуҷҷату дигар чизош. хай бире бо маслиҳат кунед бихаред бародаро, мошин нави созай. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. фақат аз номи канали мо салом расонед, ба шумо ҳатман скидка мекунам. ина бародаро мини жетка қарор дорад дар ноҳияи Ашт. плуг, барана, чизил, дигар чизошам дорад. дизелния бародаро, нархша 10000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, ина дигар маълумотро дар рӯи экран навистагиам бародаро. грузовик Honda Porter бародаро, соли баромадаш 2010 солай. навай мега, аккумулятор, документ, ҳама чизаш 100%. срочно фурӯхта мешавад, пулиш дар кора бародаро. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша 62000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори нашод ҳами мошин фаҳмидан мехоҳед, нашод ҳами Портер, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Daewoo Lambo соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензина бародаро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, чол баллони нав дорад, техпаспорт ясола, бе камбудия мега, карочи камтар савдо бо мешавад мега. ай 36000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархша 36000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. грузовик Daewoo Lambo соли баромадаш 2010 солай. мошин вагонияй радноё мега. краска, 4 баллони нав, коробка, мотор задагӣ надора, ягон чиз нест, ҳамаш 100%. ина бештар маълумот дар рӯи экран навистагии бародаро хитон полин бихоне. нархша 58000 сомонӣ мега, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. аз 58000 бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. ин грузовик бародаро, соли баромадаш 2011 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад, қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. нархша 151000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори нашод ҳами чиз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ягон камбудӣ надорад мега, мошин ҳамаш 100%. хайна рақамҳо дар рӯи экран мере, айпеши бо маслиҳат мекунӣ хитон нархҳо ки тухӯрӣ гирифт мехарӣ бародаро. фақат аз номи канали мо салом расонед, ба шумо иншаалло скидка мекунади бародар. грузовик Дулан соли баромадаш 2009 солай. сӯзишвориш дизелния бародаро, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 120000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад бародаро, мега 120000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ин срочна боша, иншоалло бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат.
нархш 120000 сомония бо савдо мешавад. марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед бо савдо кунед. ина бародаро гурӯзавои Моторол қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи Фархор. нархша 15000 сомонӣ мегӯяд ки сӯзишвориш бензине бародаро, ягон камбудӣ надорад, як тон бор мекуниш. ина бародаро як тона мебара. нархш 15000 сомония бо савдо мешавад. касони харидоре, марҳамат бародари азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гурӯзави КамАЗ соли баромадаш 1993 солай, срочна сум дар кора мега мефурӯшмаш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нави созаи КамАЗ, нархш 70000 сомония ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро КамАЗа хутон бинед, состоянии балонош наван, хай краска праскаш ҳама созай, 70000 сомониш мега бо савдо мешавад. касони харидоре, марҳамат бародари азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. гурӯзави ГАЗ-53 соли баромадаш 1990 солай, сӯзишвориш газ ай бародаро, нархша 28000 сомонӣ мега. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ик ба фирм ё обкаша ё газкаша, ҳамин чизо чизе аст, нафаҳмидимаш. хай нархша ин меқа мега бародаро, 28000 сомонӣ бо савдо мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Honda Porter соли баромадаш 2002 солай, сӯзишвориш бензине бародаро, дар ҳолати беҳтарине мега, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 53000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ина бародаро состояниша хутон бинеда, хай бо харидор бошед, занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳазор раҳмат бародарои азиз, барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон бошад. видеои нави моро интизор шавед.